ассалому алайкум бонувон модарон ва занҳои хонашин. Апаи шаодат шуморо бо командаш Faberlic онлайн даъват мекунад. шумо метавонед аз хона набаромада то 10,000 сомонӣ маблағ ба даст оред. барои ин кор ба шумо фақат телефон ва интернет лозим мешаваду халос. апаи шаодат ба шумо барои ба муваффақият расидан то охир кӯмак мерасонад. барои ин ба шумо фақат хоҳиши маблағи пули калон кор кардан бошад бас аст. ба апаи шаодат занг занед ва маълумотҳои бештарро аз он кас бигиред. бо Faberlic онлайн бошед. тӯҳфаҳои калон ва маблағҳои зиёд. салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. ин ба ҳамон дуконе ки ҳозир пеша видео будам вай корбонда миёен. ина 200 сомон нархи дона ҳай. ина Измир то намҷара то ҳозир чизое ки шумо нишон додисем Измир меган ёра. материалш шифон буряда монанди шифон ҳай. якне чӣ хел ворсиш аҷиб бутай. Измир материалш мега шифон да монанд ҳай. шифон да монанд. лекин качестваш аҷибу зура. качестваш монанд ҳай. то инамиҷара то амиҷара я апа Измир то амиҷара то амиҷара я Измир инаҷада атласи монандшам будааст. ана хеле бо ҳастаи Измира тигровиш ина тигрови ду намуд тигрови дора Измир либосаш 200 сомон. ина маълумот касе ки дар кадом шаҳри Россия бошин шумо метавонед ки занг бизанед. ина материали Измир ина ҳоҷионашам дорад. ҳоҷионашам дорад. ина зарпӯшудам ҳастай. зарпӯшудам ҳастай. баъд ина сурхпӯшу заминш сияҳ бо ина ҷада бо зардш ҳастай. ина Измира то инами атласишам ҳастай. ай тараф бо сар мешавад бо далш меравад. амиҷада иё айнаи зард саршидагӣ 150 сомон ё паплинои дубайский меган ёра. дубайский тоза неки гилои дигар хешан гилои гило дар дигар магазино нестан. нақшу амиятен иё нестан. барои шумо метавонед ки биен ам бозори корвон левои дарвоза сеюм проход тарафи дастиос бугарден амиҷа биен харид ки атласиёшам ҳастай. атлас нусхашам ҳастай. се расветка атлас нусха дорад. баъд бо сар мешавад бо дигар хел гилош. ина касе ки атлас мегӯед ку атлас гиҷо мегирен дига паплени тозаи дубайский ира 10 сол мепуши. атлас ам 1 сол пушида наметавонед. ана чиз гарантия аст ки атлас нусхош барини фасона. ана ҷо бо гилои навинкан агар я турнати намебини ина марҳамат гилои навинка. шумо куфта нагардед мада занг бизанед ман шумода дастафка кунам ба куҷои кадом шаҳри Россияро мехоҳед. ина марҳамат бубинед. инаҷада атласиёш паплени дубайский тоза гарантияш қати 4 сол мепушед. 4 сол мепушед бо дархушам мефурӯшед. ина ё бо дигар маркуш ҳастай. ана бо гилои навинкат кадом ака навинкат кадом анами беҳад маъқул шида нами айми дори бо заказ кунам миёена чанд расветка дорад. ҳай биги як нишон те бор таяр реклама кунад хидмат тоқа худ мазур миёя. ина бубуршам ду расветка дори обши ай букаш бубурш. ина дигим расветка ша бубурам бра поли бро як шу бубинам. ина марамат бубинед чӣ хел зурай. озираш да ду ранг дорам. камтар вардошта май поём бигирам. ина нигоҳ кунед чӣ хел места. ба дараҷаи оли зур ана мишиза заказ кунед меарза. 5 сол гарантия дора. 5 сол мепуши бо мебари дар кӯнабозор мефурӯши. бобши ки сунат намесӯза. ина марамат гилои навинка буд навинкота нишон бите ака гилоша ҳама ами навинка анамия монандаям да ҳамин чизи на уже маълум ай ки дигар хелай ранги амия не мегӯм ки як навинка чиз маълум мешавад мобайнда
با چی نوینکای براشکا بیو را میمونی با با کدوم چی نوینکای همین نو اومدی بگیو واردور نشون میده انام وای با چه یای با نوینکای را نشون میده این همیو همش 150 سوم مرحمت بین خریداری کنید کسی که با کدوم شه اینا ساوس پوشو مرحمت ساوس کسی دوست میدونه با کدوم نوینکای زمین دانست انا میرم یک بور نمیره اینا میره انا میره این خیلی نشون میده این راسیانا موجی رو نگاه کنین عجیب بود هر چیزی که ما شما نشون دادیم شما ما زنگ میزنین با ما شما مسئولیت میتونین باقی سربلند عبور باشین کسی که پادپیسات کرده نیست مرحمت پادپیسات کنه کسی که پادپیسات کرده مرحمت لایک بموناد این ایجاده ما برای شیجا بسیار سیونکا کردیستم که ایجا نگاه سرانگش هم هست بسیار جدا ای سرانگش نیست نگاه که این بارش تا بیرانگای این بارش تا بیرانگای شما دیدستین انی بارش تا با سرانگای مجھے 7% راز نیست دورا که رنگش دیگه خیلی سرانگه ادامه که سرانگه ناز میبینم این زنگ بزنن ما راست صفقه کرده شما روان میکنم باقی سربلند باشین خدا حافظ